Шонемси касе ки мисли ҳар яки ту бозгашт дорад ба назди касе ки офаридаш. Бояд мо рафтанмон ҳай омаданмон фарқ кунанд. Мо ба гирия омадем, ҳама хандед. Бояд мо ба ханда бирем, дигаро гирия кунанд. Дигаро мардум мо бозгашт дорем ба назди касе офаридмон. Чӣ ҷавоб метем ба эқа гуноҳмон сад офаридмон. Нарафта ба охират биё ҳисоб кунем, як бор ҳисоб кунем чӣ бисёрай корҳои хуб ё бадмон, алкогол, сигарет. Медонем пури зара чанд қадар ёр аз худ кардем, чанд қа ба кори хайра, чанд қадам сини масҷид мондем, чанд қа сини клуб, чанд қа ҳақорат кардем, чанд қа гуфтем гапи хуб. Нахондем намоз, нагардондем таспеҳ, нафиристодем саловот. Бо мо ба умедем рӯзи қиёмат. Мо муҳтоҷем ба кӯмаки Аллоҳ, муҳтоҷем барои шафоати Расулуллоҳ. Мусалмон бояд дони зеби мавти сабрай, мусалмон бояд дони хонаи мавти қабрай. Даи дунё шукр кунем ба дода надоди худо. Даи дунё ай мавти мемона фақат хокмон. Дунёи мавти чанд қа хирсандӣ дора братам камай. Агар ҳисобиш кунам ай таваллуд то маргам, таваллуд қадами аввал, гапи аввалин бозӣ қати падара модаромон. Эркагӣ ёд гирифтани шеър синфи ягравимон. Модар ба чӣ хирсандӣ ёе мера вақати мо бад. Мо байни мактаб интихоби касми мо, варзишгар, бизнесмен, банкир ё рассом. Баъдию хатми мактабай, баъд бо занги охир, баъд бо ай сарами чизо такрор. Да калонӣ донишгоҳ якум курс гузаштагӣ на 5 сол мо гирифтем диплома. Акумековем кор баъдию туй бад зан, зиндагӣ бад фарзанд. Бо ба ризқи зан фарзанд ҷои кор, маош баланд. Бо ҳами ҳаёт такрор, бо да фарзанди мо мактаб, донишгоҳ, ҷои кор, хонадор. Вақт давидан мегира, умр паридан мегира, баъд дарси марги дила фаро гирифтан мегира. Баъд вақти марг мераса сар мешава пишаймонӣ. Баъд медроем да тобаки нив сурахонӣ. Брат мавти дунёра намефаҳмем, моли ёшем не ки рӯзе мераса ки пишаймон мешем. Ай ҳар гапи гуфтагӣ ва ҳар қадами мондагӣ, ай гӯш кардани маву май репой хондагим. Брат вақте ки дӯстӣ мекунӣ аз барои худо ки барои ободӣ ё хиратат хита фидо ки мушкили имрӯза да мо фақат да алоқаем, не ки фаромӯш накун ки да гур мо тоқаем. Ай репи мада ба таспеҳ бигардон субҳоналлоҳ дон. Мо бозгашт дорем, бозгашт ба назди Аллоҳ. Ҳар шабе саҳар дорад, ҳар аввале охир дорад.